аз соли 1924 душанбе пойтахти давлати тоҷикон интихоб гардид ва имрӯзҳо ҳамчун шаҳри сулҳу дӯстӣ ва сайёҳӣ маҳбуби тамоми ҷаҳониён гардидааст. дуруд мегӯем ба шумо тамошобинони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. нашри махсуси барномаи шаҳри орзуҳоро ки бахшида ба садсолагии пойтахти азизамон шаҳри душанбеи дилоро таҳия гардидааст, пешниҳоди шумо менамоем. воқеан ҳам дар тӯли як аср душанбе хеле рушду нумӯ кард ва имрӯз низ дар ҳоли пешравиҳост. манзуру машҳури оламиён гардид ва дили миллионҳо нафар сайёҳони хориҷиро мафтуни худ сохт. ҳанӯз аз замонҳои қадим то ҳоло марказҳои маъмурию сиёсӣ ва пойтахтҳои кишварҳо барои рушди сайёҳӣ нақши хеле муҳимро мебозанд. пойтахти ҳар як кишвар намунаи аз сарватҳои ҳунарӣ, ҳувият, фарҳанг ва асолати қавмию нажодии ҳар миллат мебошад. душанбе ҳамчун пойтахти кишвари азизамон ки таърихи беш аз 2000-соларо дорост, аз ҷумлаи шаҳрҳои сайёҳӣ дар минтақа маҳсуб меёбад. имрӯз пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе на танҳо маркази маъмуриву сиёсӣ ва иқтисодию фарҳангии мамлакат гардидааст, балки ба шаҳри воқеии сайёҳиву фароғатӣ табдил ёфтааст ки ба ин омадани шумораи зиёди меҳмонону ҷаҳонгардон ба ин шаҳри сарсабзу нотакрор гувоҳ аст. соли 2023 229157 нафар меҳмонони хориҷӣ шаҳри душанберо тамошо намуданд ки ин нисбат ба соли 2022 19% зиёд мебошад. тибқи маълумоти оморӣ дар се моҳаи аввали соли 2024 бошад, аллакай ба шаҳри дилрабои душанбе 48446 нафар меҳмонон ворид шуданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 34% зиёд мебошад. бо заҳматҳои шабонарӯзии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, имрӯз шаҳри душанбе макони пайвандгари дӯстии тамоми тоҷикони ҷаҳон ва дигар қавму миллатҳо гардидааст. ҳамасола ҳазорҳо сайёҳон аз кишварҳои хориҷ ба тамошои душанбе меоянду барои худ ҷаҳон ғизои маънавӣ мегиранд. душанбе шаҳрест дилпазиру озода. ин шаҳр маркази умеду орзуҳои тоҷикистониён ва тамоми тоҷикони ҷаҳон мебошад. самараи дастгириву ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва заҳмату талошҳои бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аст ки имрӯз пойтахти кишвари азизамон ба як шаҳри сайёҳӣ табдил ёфтааст. тамоми имконияту шароитҳо барои сайёҳони хориҷӣ имрӯз дар пойтахти кишвар муҳайё гардидааст. ҳар он сайёҳе ки имрӯз ба тоҷикистони азиз, махсусан пойтахти кишвари азизамон шаҳри душанбе ворид мегардад, аз тамоми шароитҳо баҳравар гардида ба худ як ҷаҳон таъссуроти неке мебардорад. таври президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, сайёҳӣ яке аз соҳаҳои муҳими бо шуғл фаро гирифтани аҳолии қобили меҳнат, баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум, рушди дигар соҳаҳои хизматрасониву истеҳсолӣ, инчунин муаррифии таъриху фарҳанг, табиат ва анъанаҳои миллӣ ба ҳисоб меравад. аз рӯзи ба даст омадани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон симои ин шаҳри меҳрофарин рӯз то рӯз дигаргун шуда, биноҳои наву замонавии истиқоматии баландошёна, меҳмонхонаҳо, муассисаҳои таълимии замонавӣ, боғҳои фарҳангиву фароғатӣ, китобхонаҳо, тарабхонаҳо, бозорҳои наву замонавӣ, театрҳо, осорхонаҳо, чойхонаҳои миллӣ, марказҳои савдо, мағозаҳои армуғонфурӯшӣ, майдонҳои чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ, толорҳои варзишӣ, коғҳои фарҳангӣ, амфитеатрҳо, фаввораҳо, муассисаҳои табобативу профилактикӣ, коргоҳҳои ҳунармандӣ, қасру маҷмӯъаҳои варзишиву фарҳангӣ бо меъмории миллӣ қомат афрохта, симои шаҳри душанберо боз ҳам назаррабою дилфиреб сохтааст. мавриди зикр аст ки таҳти роҳбарии раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ тамоми иншооти шаҳри душанбе ба тағйиротҳои куллӣ ноил гардид ва ҳамаи ин тағйиротҳое ки ба чашм менамояд, хусусан бунёди биноҳои баландошиёна ва бунёди коғу маҷмӯъаҳои фарҳангиву фароғатӣ ва бунёди боғу гулгаштҳо, ҳамаи ин
برای باز هم دقت جلب کننده بوده این شهر دوشنبه برای سیاحان و همچون شهری دارای خدمت‌رسانی‌های سطح بلندی بین المللی برای تمام سیاحان و ساکنان پایتخت میباشد. برای قبول مهمانان و سیاحان در شهر دوشنبه، فرودگاه بین‌المللی دوشنبه، کارخانه واحد دولتی راهی آهن تاجیکستان فعال بوده. قسم زیادی مهمانان و سیاحان محض توسط آنها وارد شهر دوشنبه میشوند. عین زمان فرودگاه بین‌المللی دوشنبه امکان قبول همه گونه هواپیماها و چرخبالها، اینچنین اقتداری در یک ساعت به بیش از 500 نفر خدمت رساندن را دارد. دوشنبه حالا همچون دروازه اساسی قبول سیاحان و صدها مهمانان خارجی همساله رسالت خود را برای تشریف سیاحانی که به سمت ختلان و زرافشان، بدخشان و حصار، رامت و ورزاب روانند اجرا نموده ایستاده است. باعث فرهمندی است که مهمان نوازی سنتی ساکنان و بخصوص امنیت و آسایشگی پایتختمان بر روند رشد سیاحی مساعدت نموده است. البته هر یک مهمان و سیاحی که به جمهوری تاجیکستان و مخصوصا شهر دوشنبه تشریف می‌آورد، بواسطه در دلش میل پیدا می‌شود به دانستن تاریخ و فرهنگ این ملت کهن بنیاد تاجیک و وابسته به این در شهر دوشنبه زیاده از 10 آثارخانه از جمله آثارخانه ملی تاجیکستان فعالیت دارد و همه روزه به مهمانان و سیاحان و ساکنان در سطح خیلی هم بلند خدمت می‌رساند. در آثارخانه ملی تاجیکستان گوشه مخصوص به تاریخ شهر دوشنبه بخشیده شده است. آثارخانه ملی را پراپور تماشابینان دریافتیم. راهبریت آثارخانه ملی گوشه مخصوصی را که از نگاره و آثار قدیمی، سکه و امثله، رسم‌ها و نوارها عبارت میباشد و از تاریخ دوشنبه شهر نقل میکنند برای تماشا و معلومات تماشابینان تشکیل دادند. شهر دوشنبه یکی از منطقه‌هایی میباشد که از قدیم الایام در اینجا حیات وجود داشته است و عموما در حدود امروزه تاجیکستان بیش از 3000 یادگاری‌ها به قید گرفته شدند که به واسطه 23 عدد آنها در حدود همین شهر دوشنبه امروزه واقع گردیدند و قدیمترین یادگاری‌هایی که از اینجا به دست آمدند اینها از جانب باستانشناسان در نتیجه تحقیقات‌ها از ساحل دریاچه لوچاب به دست آمدند و اینها اولین آثار دوره نئولیتیک عصر سنگ بودند، یعنی که آلات‌ها، پرخه‌ها و آن سنگ تراش‌هایی بودند که از جانب انسان ابتدایی مورد کارکرد و استفاده قرار داده شده بودند. غیر از این در نتیجه تحقیقات باستانشناسی از حدود شهر دوشنبه باز تبرهای سنگی به دست آمدند که آنها منسوب به عهد برنجی میباشند، یعنی که از دوره 4 و 3 تا میلاد هستند که در این دوره نیز الکی یعنی که ملت‌ها و نژادها رشد و انکشاف یافته بودند و باید گفت که در نتیجه تحقیقات باستانشناسی سالهای گذشته از حدود شهر دوشنبه یک از یادگاری‌های نادر دیگر عهد برنجی که با نام تخت شاهی شناخته می‌شود بازیافت گردید که این هم تقویتگر همان گفته‌های بالا میباشد. مهمانان خارجی باوری شدن به آثارخانه ملی نه تنها از تاریخ شهر دوشنبه بلکه از تاریخ و مدنیت، علم و فرهنگ، عرف و عادت و سنت‌های گذشتگانمان آگاه می‌شوند که نگاره‌هایش تاریخی بیش از 6000 ساله را در بر گرفته است. همه روزه تمام تماشابینان داخل و خارج از این تالارهای نمایشی و نگاره‌های آثارخانه دیدن می‌نمایند و از جانب راهبلدان آثارخانه ملی با آنها سیرهای گوناگون با زبان‌های خارجی گذرانیده می‌شود. توسط این گونه سیرها ساکنان، مهمانان و سیاحان از تاریخ پرغناوت و فرهنگ ملی تاجیکان آگاه می‌شوند. همین گونه سیاح اولا درباره تاریخ ملت تاجیک و شهر و ناحیه‌های آن از آثارخانه ملی معلومات دسترس نموده، بعداً به سیر شهر دوشنبه و کل تاجیکستان می‌برایند. امروزها هر یک نفر مهمانی که وارد شهر دوشنبه می‌شود، پیش از همه توجهش را گل‌های رنگارنگی چینیده شده در کوچه و شفت راه‌های اتومبیلگرد، گلگشت‌ها و باغ‌های فرهنگی فراغتی به خود جلب می‌نماید. واقعاً گل رمز زیبایی و حسن و تراوت، رمز بخت و سعادت و مهر و محبت میباشد. پرورش گل‌های دلربای و گوناگون رنگ در پایتخت پدیده بی‌نظیر و بی‌سابقه است که به چشم نور و به دل فرح میبخشد. گلشنانی و سبزکاری از قدیم الایام برای تاجیکان رمز زندگی شایسته، خرمی و شادابی به حساب می‌رود. توصیف و ترنم گل‌های عطرآگین و سبزه‌های مخملین در ادبیات هزار ساله تاجیک مقام ارزنده و سابقه طولانی دارد.
که گواهی ذوق بلند زیبایی پرستی و صنعت والای شهرداری و شهرسازی مردم گلدست و گلکار و بنیادکار ما می باشد. ҳамасола ба хотири ободию зебогии шаҳри Душанбе, ба хотири гулпӯшу сабзазор намудани кӯчаву хиёбонҳо, шаҳраку маҳаллаҳо, боғҳои фарҳангию фароғатии шаҳри Душанбе қарорҳои дахлдори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба тасвиб мерасад. ҷиҳати тасдиқи нақша чорабиниҳои шинондани ниҳолу дарахтон ва гулҳои мавсимиву бисёрсола тибқи маълумотҳои пешниҳод гардида дар ҳудуди шаҳри Душанбе 43788 бех ниҳолу дарахтон, бутаҳои ороишӣ дар кӯчаву хиёбонҳоу боғҳои фарҳангию фароғатию боғу гулгаштҳои шаҳри Душанбе, шаҳраку маҳаллаҳо, талу теппаҳои атрофи шаҳри Душанбе шинонда шуд ки ин зиёда аз 251% нақшаи таҳризгардаро дар бар мегирад. Аз гулҳои мавсимии бисёрсола бошад, дар давоми соли ҷорӣ зиёда аз 9,601,000 бех дона гулҳои мавсимии бисёрсола шинонда шуд ки ин албатта айни замон рафти шинондани гулҳои мавсимии бисёрсола дар тамоми ҳудуди шаҳр, ҳудуди пойтахти замон идома дорад, тавре ки имрӯзҳо мебинем дар тамоми боғу гулгаштҳоу кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе бо композитсияҳои бисёр ҳам зебову диққатҷалбкунанда гулҳои лолаи тюлпан шинонда шудааст. аз ан ҳамун шуморае ки зиёда аз 9,601,000 дона гулҳои мавсимии бисёрсолае ки гуфта гузаштем, аз амин зиёда аз 6,600,000 донаи онро гулҳои лолаи тюлпан ташкил медиҳад. мавриди зикри хос аст ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар мамлакат бахусус пойтахт шаҳри Душанбе даҳҳо адад боғҳои замонавии фарҳангию фароғатӣ бунёду азнавсозӣ гардиданд ки имрӯзҳо макони сайру тамошои шаҳрвандон ва меҳмонони пойтахт гардиданд. аз ҷумла боғи Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ, Хуруши Кабир, Аҳмади Дониш, Алишер Навоӣ, Парчами давлатӣ, Нишони давлатӣ, Ҷавонон, Наврӯзгоҳ, Хайём ва восеъ бо ҳидоятҳои созандаи пешвои миллат таъсис ёфта боғҳои фарҳангию фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ, Абулқосим Фирдавсӣ, Ирам, Кӯли Ҷавонон, боғи Кӯдакон, Ғалаба, гулгашти назди бинои Иттифоқи нависандагон ва дигар хиёбонҳо баъди навсозӣ мавриди истифода қарор дода шуданд. маҷмӯан ҳоло дар шаҳри Душанбе 17 боғи фарҳанги фароғатӣ, 1 боғи ҳайвонот, 44 гулгашт ва 5 кӯли шиновариву истироҳатӣ бо 23 ёдгориҳои бостонӣ, монументалӣ, меъморӣ ва фаввораҳо дар 38 мавзеи пойтахт фаъолият доранд. фаввораҳо, роҳравҳои гулпӯш, чироғҳои ранга, нишастгоҳҳо, дарахтони нодири ба саломатии инсон фоидаовар, пайкараю амсилаҳо ва таҷҳизотҳои варзишиву аттраксионҳо аз ороишоти асосии боғҳои Душанбешаҳр ба ҳисоб мераванд ки ҳамарӯза сокинону меҳмонони пойтахт дар ин боғҳои афсонавӣ сайру тамошо ва истироҳат мекунанд. Цветущие сады, я просто поражаюсь труду этих людей, которые высаживают такое огромное количество цветов. Тюльпаны сейчас аж сердце заходится. И даже вот на территории вашего музея зашли вот эти газоны, ну такая пестрота, такая красота, глаз радует. яке аз дастоварди назарраси Душанбе ки аз тарафи меҳмонони хориҷӣ бештар аҳамият дода шудаю баҳои баланд мегирад, ин дар баробари сарсабзу гулпӯш будани кӯчаю шафати роҳҳо, гулгаштҳо ва боғҳои фарҳанги фароғатӣ сатҳи тозагӣ мебошад ки ин аз сари вақт аз партоб холӣ шудани нуқтаҳои партоӣ ва маърифати баланди экологии сайёҳони пойтахт дарак медиҳад. Очень чистый. Это просто вот подкупает. Прям ну, вот настолько приятно. Я нигде не видела огромных мусорок, где-то мусора. Все так тихо. Понятно, что люди как производили мусор, так и производят, но у вас просто в этом плане чистота. Но это очень приятно, это очень хорошо. Это плюс огромный городу. раванди бо суръати рушди муносибатҳои иқтисодӣ махсусан дар бозори сайёҳӣ моро водор менамояд ки ба хотири таъмини рақобатпазирӣ ҷиҳати беҳтар сохтани кор ва ҳамзамон аз нигоҳи касбӣ ва мутобиқ ба талаботи замони муосир муаррифӣ кардани низоми кори сайёҳӣ дар пойтахт сатҳ ва сифати хизматрасониро баланд бардорем. аз ҷумлаи хизматрасониҳои серталаботе ки на танҳо меҳмонону сайёҳон балки сокинони Душанбешаҳр низ истифода мебаранд, ин нақлиёти мусофиркашонӣ аз қабили таксиҳо, автобусу троллейбус ва электробусҳо мебошад. имрӯзҳо дар дилхоҳ даромадгоҳҳои асосӣ ва истгоҳҳои шаҳри Душанбе нақлиёти гуногуни мусофиркашон махсусан автобусу электробусҳои барҳаво ки дар худи пойтахт истеҳсол карда мешаванд омодаи хизмат ҳастанд. баҳри фароҳам овардани
خدمت‌رسانی‌های خوب به سیاحان و مطابق نمودن خدمت‌رسانی‌ها به سطح بین‌المللی در شهر دوشنبه تدبیرهای مؤثر راه‌اندازی گردیده است، بخصوص در سمت نقلیات. واردشوی ماشین‌های سبکروی برقی، استحصال اتوبوس‌های وطنی برقی دلالت همین گفته‌ها می‌باشند. همزمان در عرفه هر یک عید و جشن‌های ملی و بین‌المللی از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه خط‌سیرهای مخصوص شام دوشنبه توسط چنین اتوبوس‌های دوآشانه بالاگشاده زمانوی برای ساکنان و مهمانان رایگان تشکیل کرده می‌شوند که هدفشان سیر و تماشای شام دوشنبه و شناسایی با تاریخ بنا و انشاءات‌های بزرگ فرهنگی و دولتی می‌باشد. هر یک سیاحی که به یگان شهر به یگان کشور سفر می‌نماید خواهش آن را دارد که از مکان‌های سیاحی دیدن کند و از خدمت‌رسانی همان منطقه همان شهر استفاده برد. در این زمینه سیاحان از خدمت‌رسانی نقلیاتی که حالا در شهر دوشنبه بسیار هم به سطح بلند بین‌المللی مطابق گردانیده شده است استفاده می‌برند. در چند سال آخر در پایتخت مملکت راه و پل‌های بسیار سطحی زمانوی به استفاده داده شدند که بنیاد این گونه راه‌های مؤثر در تأمین حرکت منظم نقلیات، بخطری راهگذران و ترقیات دولت نقش مهم دارد. Хорошие дороги надо отметить, хорошая разметка и, в общем-то, мне кажется, и даже безопасно. Вот я сколько видела, через дорогу переходят, все прекрасно, просто замечательно. Архитектура, я такие в Душанбе дома не видела огромные. Прям вот небоскребы растут ввысь. бунёди роҳҳои бисёрсатҳа дар шаҳри душанбе тақозои ҷомеаи навин буда барои беҳтар гардондани шароити ҳаракат дар пойтахт мусоидат менамояд. дар давраи соҳиб истиқлолӣ дар шаҳри душанбе ду эстакадаи замонавии сесатҳа бунёд ёфта мавриди баҳрабардории кӯли сокинону меҳмонон қарор гирифтааст. агар бунёди эстакада ва шоҳроҳҳои замонавӣ аз як тараф сафари роҳатро таъмин сохта бошад, аз тарафи дигар ба пойтахти азизамон ҳусни дигар зам намудаанд. бунёди меҳмонхонаҳои замонавӣ ва ба талаботи байналмилалии ҷавобгӯ яке аз омилҳои асосии рушди сайёҳӣ ба ҳисоб меравад, зеро аз таҳлилҳо бармеояд ки сайёҳон ҳангоми сайёҳат пеш аз ҳама ба сифати роҳ ва сатҳи хизматрасонӣ дар меҳмонхонаҳову соҳаи нақлиёт таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа медиҳанд. айни замон дар шаҳри душанбе маҷмӯан 44 меҳмонхона, 118 тарабхона, 4 чойхонаи миллӣ, 39 маркази дилхушӣ, 125 маркази савдо, 67 толори варзишӣ, 210 кошонаи ҳусн ва 198 сартарошхона, 4 кӯхи фарҳангӣ, 7 театри касбӣ, 6 амфитеатр, 378 майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдакон, 306 муассисаи табобатию профилактикӣ, 77 коргоҳи ҳунармандӣ ҷойгир буда ҳамарӯза ба меҳмонҳои дохиливу хориҷӣ аз рӯи талаботи онҳо хизматрасонӣ менамоянд. В городе Душанбе я не была больше 30 лет. И у меня такие впечатления, конечно, потрясающие. Город почти неузнаваемый. В этом городе я выросла, я родилась в этом городе. И ностальгия не дает покоя. Захотелось приехать сюда на родину, посмотреть, как, что. Ну и хочу сказать, что впечатления потрясающие. Нас встретил дождь, когда мы прилетели. Но он даже не испортил настроение. Город ночной мне напомнил новогоднюю елку. Красиво, везде все сверкают огни. Изменения потрясающие. Архитектура изменилась, появились такие большие высотные здания. Конечно, они очень интересны. Мосты какие красивые. Мост мне очень понравился и ночью, и днем. аз ҷумлаи меҳмонхонаҳои сатҳи баланд ва машҳури шаҳри душанбе ин душанбе серена, ҳаят реҷенси, хилтон, румӣ, истиқлол, душанбе, тоҷикистон, авесто, ватан, сафо, сафир ва ғайра мебошанд ки ҳамарӯза ба ҳазорҳо нафар меҳмонон дар сатҳи баланд хизмат мерасонанд. ба рушди бемайлони худ ноил гардидааст соҳаи меҳмондорӣ мебошад. ҳоло дар шаҳри душанбе 44 адад меҳмонхонаҳо фаъолият менамоянд ки инҳо аз меҳмонхонаҳои панҷсторадор то гест хаусу ҳомстей мебошанд. аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳукумати давлати шаҳри душанбе баҳри рушди ин соҳа ва боз ҳам қонеъ гардонидани талаботҳои меҳмонону сайёҳон бунёди меҳмонхонаҳои замонавӣ ва ба стандартҳои байналмилалӣ мутобиқ идома дорад.
дар пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе дар солҳои соҳиби истиқлолӣ лоиҳаҳои азими меъморӣ татбиқ гардида таҳти роҳбарии бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ теъдоди биноҳои зебою пурҳашамати замонавӣ, маъмурӣ, фарҳангӣ ва истиқоматӣ афзуда истодааст. сайёҳон аз сафари худ амният, меҳмоннавозӣ ва қаноатмандии баландро интизор мешаванд. муваффақ шудан ба қонеъ гардондани чунин талабот маънои онро дорад ки шаҳри душанбе шӯҳрати баландро барои худ дар ҷаҳон ба даст овардааст. ин занҷираи самаранокеро ба вуҷуд меорад ки на танҳо ба рушди бахши сайёҳӣ, балки ба густариши муносибатҳои байналмилалии иқтисодӣ аз ҷумла воридоти сармояи хориҷӣ низ мусоидат мекунад. имрӯз зери таваҷҷӯҳу талошҳои бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ шаҳри душанбе ба федератсияи умумиҷаҳонии шаҳрҳои туристӣ шомил гардидааст. тибқи назарсанҷии агентии иттилоотии турсати федератсияи Россия шаҳри душанбе ба 10-гонаи амнтарин шаҳри кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, шаҳри мусоид барои сайёҳӣ дар ҳама фасли сол ва инчунин ба 10-гонаи беҳтарин шаҳри сайёҳӣ ва сафари шабона дохил гардидааст. имрӯз дар миқёси олам душанбе ҳамчун шаҳри амнтарини ҷаҳон шинохта шудааст ва тамоми давлатҳои абарқудрати ҷаҳон ин шаҳрро макони баргузории чорабиниҳои сиёсӣ, илмӣ, фарҳангӣ ва варзишии сатҳи байналмилалӣ дошта интихоб карданд. вобаста ба ин барои гузарондани чорабиниҳои сатҳи баланди милливу байналмилалӣ дар пойтахт 4 майдони чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ, қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ, коғҳои Наврӯз, Борбад, Ваҳдат, Суруш ва маҷмӯаи Истиқлол бо меъмории миллӣ бунёд гардиданд ки имрӯзҳо ҳамчунин ба макони дилписанди сайру сайёҳати сокинону меҳмонони пойтахт табдил ёфтаанд. шаҳри душанбе ба шаҳри макони баргузории чорабиниҳои сатҳи баланди байналмилалӣ мубаддал гардидааст. ҳамасола дар пойтахти кишвар чорабиниҳои гуногуни сатҳи баланди байналмилалӣ ба монанди фестивалу форумҳо, конференсияву симпозиумҳо, чорабиниҳои сатҳи баланди байналмилалӣ варзишӣ доир мегарданд ки ин ҳам боз заминаи хубе барои ҷалби сайёҳон ба пойтахти кишвар мегардад. кохи Наврӯз аз намунаи олии санъати шаҳрсозӣ муосир буда таҷассумгари сабки хоси меъмории миллӣ ба шумор меравад. нақшонигор ва унсурҳои фарҳанги ороишии он таърихи беш аз 6000-солаи фарҳангу тамаддуни халқи тоҷикро инъикос мекунад ва он ҳамчун мӯъҷизаи муосири сайёҳӣ эътироф шудааст. яке аз маконҳои илмӣ ва фарҳангии мамлакат ин китобхонаи миллӣ мебошад ки маркази душанбе шаҳрро бо сохту меъмории миллӣ зебу зиннати хоса дода дорои 40 толори хониш ва хазинаи умумии беш аз 6 миллион китоб мебошад. маҷмӯан дар шаҳри душанбе 17 китобхона фаъолият дошта ҳамарӯза ба сокинону меҳмонон хизмат мерасонанд. албатта барои муаррифӣ шудани мавзеъҳои таърихӣ ва фарҳанги фароғатии диданбоби пойтахт ширкатҳои сайёҳӣ нақши муҳим доранд. дар шаҳри душанбе сол аз сол теъдоди чунин ширкатҳо афзуда мувофиқи омори охирини семоҳаи аввали 2024 шумораи онҳо ба 106 адад расидааст ки ҳамарӯза бо ташкили хатсайрҳои гуногуни серталаб ва фармоишӣ сокинону меҳмононро ба сайру сайёҳати душанбе ва тамоми тоҷикистон мебаранд. Таджики всегда, этот народ был такой доброжелательный. И хочу сказать, что это очень гостеприимный народ. Улыбчивый, добрый, гостеприимный. Мы ездили и за город, и там очень многие говорят на русском языке, и угощают. Заходите, чай пейте, заходите. дар шаҳри душанбе дар умум 27 бозор мавҷуд мебошад. аз ҷумлаи серхаридортарин бозорҳои пойтахт ин Корвон ва Меҳргон мебошанд. дар Дилхоҳ бозор дилхоҳ чизи заруриятонро дарёфт карда метавонед, аз маҳсулоти хӯрокаю пӯшока то ба армуғонҳои миллии дасти сохт. дар шаҳри душанбе нуқтаҳои зиёди армуғонфурӯшӣ мавҷуд ҳастанд ки маҳсули дасти ҳунармандони мардумиро аз ҳар гӯшаю канори ҷумҳурӣ ҷамъоварӣ намуда пешниҳоди меҳмонону сайёҳон менамоянд.
یکی از موضوعاتی که توجه هر یک بیننده را به خود جلب میکند این البته مغازه‌های ارمغان فروشی میباشند که بیشتر سیاحانی که به تاجیکستان میآیند مخصوصا به شهر دوشنبه از این دکان‌های ارمغان فروشی دیدن میکنند و با خود به وطن ارمغان میبرند. مجموعاً در شهر دوشنبه 30 عدد چنین مغازه‌های ارمغان فروشی موجود هستند و واقعا هم وقتی که وارد این مغازه‌های ارمغان فروشی میشویم توجه هر یک بیننده را همین نقش و نگارهای ملی و نمود و شکل این ارمغان‌ها به خود جلب میکند و یک تاثیرات خیلی خوبی هم از سیاحت تاجیکستان و شهر دوشنبه خواهیم برداشت. طوری معلوم می‌گردد اکثر مورد فروشندگان ارمغان‌های ملی خود هنرمندان هستند و الکی می‌دانند که مهمانان خارجی بیشتر به کدام نمود ارمغان‌های ملی توجه دارند و خریداری می‌کنند و بعضاً موافق با فرمایش سیاحان ارمغان‌های ملی را دسترس می‌کنند. ما اطمینان گرفتیم که به شهر دوشنبه آمده یک مغازه ارمغانی برای مهمانان خارجی و مهمانان درونی پیشکش نماییم. توجه مهمانان داخله و خارجی به ارمغان‌های ملی خیلی بسیار شده ایستاده است. اساساً مهمانان خارجی به کارهای دستی تیار کرده شده به مثال سوزنی‌ها، به مثال طبقچه‌های سفالین و به مثال گردنبندهای از دست تیار کرده شده خیلی بسیار میباشد. هنگام ثبت برنامه در دکان ارمغان فروشی یکچند نفر سیاحان برای تماشا و خرید به اینجا آمدند. با آنها طوری معلوم شد ارمغان‌های ملی بخصوص جوراب‌های دستی دوز با نقش و نگار ملی پسند آمد و آنها یکچند جفت خریداری کردند. Приехал в Таджикистан впервые, сразу в столицу Душанбе. Все очень нравится. Приехал с России, там у нас очень холодно. Здесь погода просто невероятная. Климат замечательный, люди очень добрые, отзывчивые. Все очень понравилось. Ездили и в горы, и по центру, и везде в Душанбе ездили. Купили национальные джурабы, платок. Очень красивые, очень понравились. Качественные вещи, очень красивые. Национальные. Мне очень нравятся ножи, очень нравится национальная посуда. Также, очень красивые платки. Вот эти вот халаты еще замечательные. ҳамин тавр қоматафрохтани дар ҷаҳон яке аз баландтарин пояи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, нишони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта ба истифода додани корхонаҳои саноатӣ, бунёду таъмири роҳҳои автомобилгард, садҳо майдонҳои варзишӣ, боғҳои фарҳангӣ, марказҳои фароғатӣ, бозорҳои наву замонавӣ, чандин донишгоҳҳои олӣ, муассисаҳои таълимӣ, садҳои иншоотҳои таълимию тандурустӣ, фароғатӣ, биноҳои истиқоматӣ ба федератсияи шаҳрҳои туристӣ ва феҳристи амтарин шаҳрҳо шомил шуданд омили муҳимтарин рушди соҳаи сайёҳист ва ин ҳама самараест аз шаҳди истиқлолияти давлатӣ ки ҳамаи мо онро дар пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе мебинем. имрӯзҳо дар ҳақиқат ҳам шаҳри душанбе ганҷинеест дар қалби осиё. ҳар меҳмону сайёҳе ки аз ин шаҳри афсонавӣ дидан мекунад ва ташриф меорад бо беҳтарин имконоту шароит бо мардумони меҳмоннавозаш ошноӣ пайдо карда дар дил орзуи дубора ба ин шаҳр омаданро мекунад, зеро воқеан ҳам душанбе шаҳри орзуҳост. марҳабо ба шаҳри орзуҳо.